ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ҳама каса як бори дигар хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар навори имрӯза мо 13 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳри ноҳияи кишвар. Мошинҳои беҳтарин бо нархҳои дастрас. Навора бародар то охир тамошо кун бо харидору мошин дилхоҳтамиёвӣ ва шахсое ки якбор дар канали мо меҳмонанд ҳатман обуна шаванд. Бародарое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки дар канали мо ба реклама гузоранд, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. Имо WhatsApp ҳастай ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. Раҳмат барои дастгириҳо, барои лайкҳо ки дар ҳар як навор моро дастгирӣ мекунед. Зинда ва сарбаланд бошед. Гап аз зиёд намекунем, фикротонро ҳатман дар комментария нависен. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курс бошад 1000 рубл 152 сомони тоҷикӣ. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯши мо ҳастай Opel Astra F соли барорӣ 1697 дар кузуфи хетчбек ранг бошад кабуд. мотор 1.6 сӯзишворӣ бошад, бензин, газай, коробкаш механика. Мошин тоза мега соҳибаш, ҳама чизош радной айхича, як дастай. Мошин як даст гаштагиай, ягон камбуди нестай. Мотор 1.616 кашишаш зурай, мотор радной заводской, ихича, ягон чизош алишкадаги нестай. кондитсионер дора, электропакет дора, ҳамаш 100% кор мекунад, срочно фурӯхта мешавад. айни ҳол мошини мо дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтисаи бародар 33000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 216000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаи бо арзона мешавад. марҳамат бародаро, барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. деюм мошини фурӯши мо ҳастай Opel Astra F соли барорӣ 1994 дар кузуфи универсал. мотор 1.6 сӯзишворӣ боша, бензин, газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, камбудӣ надорад, срочно фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтесаи соҳибаш 19000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 124000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаи бо арзона мекунем. марҳамат бародаро, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз худи бародар дарёфт кунед. лайкгузориро бародаро фаромӯш накунед ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. сеюм мошини фурӯши мо ҳастай ВАЗ 2112 соли барорӣ 2002 дар кузуфи хетчбек. мотор 1.5 ранг боша мокри асфалт, сӯзишворӣ боша газу бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, камбудӣ надорад, срочно сум дар хӯрай мефурӯшем. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтесай 12000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 78000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаи арзон мешавад. марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. чорум мошини фурӯши мо ҳастай Lada Priora соли барорӣ 2010 сол дар кузуфи седан, ранг боша сафед. авиё мотор боша 1.7 сӯзишворӣ боша, газу бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, газу бензин кор мекунад 100%, ягон камбудӣ нестай, срочно фурӯхта мешавад. айни ҳол мошини мо дар ноҳияи ҳамадонӣ бародаро ва нархша боша гуфтесай 33000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 216000 рубл. харидори конкрет набоша гуфтаи бо арзона мешавад. марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти иловагира аз худи бародар дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯши мо ҳастай Chevrolet Lacetti соли барорӣ 2005 сол дар кузуфи седан, ранг боша сафед. мотор 1.8 сӯзишворӣ боша, бензин, газай, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, салон кожнӣ, камбудӣ нестай, срочно фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтесаи бародар 23000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 150000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаи арзона мешавад. марҳамат шумо метавонед дӯстон барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира аз худи бародар дарёфт кунед. шашум мошини фурӯши мо ҳастай BMW C-Series соли барорӣ 2000 сол дар кузуфи седан, ранг боша сафед. мотор 1.8 сӯзишворӣ боша, газу бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, гази евро 4 задаги танировкаш навай, документошам нав, акклиматоршам навай. мошин 100% ягон дард надорад, срочно фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтесай 43000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 282000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаи бо муомила дора, арзон мекунем. барои маълумоти бештар дӯстон рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо.
ҳафтум мошини фурӯшии моҳсаи Opel Vectra B соли барориш 1996 дар кузуфи седан, ранг боша кабуд, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша газу бензинай, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, камбуди нестай, мотор 1.616 Екатекай, срочно фурӯхта мешавад, сум дар кора. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбеи бародаро ва нархша боша гуфтесай 16000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 104000 рубл. Харидори аниқ боша гуфтае бо арзона мешавад савдо мекунем. Барои маълумоти иловагӣ дӯстон, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо, нархи беҳтаринаш карда занг занед, мошина ай даст натен. ҳаштум мошини фурӯшии моҳсаи Toyota Mark D соли барориш 1996 дар кузуфи седан, ранг боша сафед, объем мотор бошад 2.5, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка автомат. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, краскаи раднои хича гуфта, 1 сола ҳуҷҷат дора, мошин тоза, задагӣ нестай, срочно фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар шаҳри Ҳисор ва нархша боша гуфтесай соҳибаш 27000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 177000 рубл. Харидори аниқ боша гуфта бо савдо мекунем, арзон мешавад. марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира айхиди бародар дарёфт кунед. наҳум мошини фурӯшии моҳсаи Mercedes-Benz V201 соли барориш 1990 дар кузуфи седан, ранг боша сафед, мотор 1.8, сӯзишворӣ боша газу бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, 1 сола ҳуҷҷат дора, хадағоиш беҳтаринай. гуфтай таъриф намекунам, мошин хар боши биёб ай пешбиниша, срочно фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора ва нархша боша гуфтесай 28000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 183000 рубл. харидор аниқ боша гуфта арзон мекунем, алишам мешавад ягон сечка боша гуфта болои сум метон. барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ва вариантҳои худтонро пешниҳод кардан дӯстон, ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара айхиди бародар дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯшии моҳсаи Opel Astra G соли барориш 1998 дар кузуфи хетчбек, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, маслан намехӯрад, моторш 100% кор мекунад, камбудӣ надорад, документош 1 сола ҳастай, мошин кам гаштагиаш срочно фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад ва нархша боша гуфтесай бародар 35000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 229000 рубл. харидори аниқ боша гуфта бо савдо мешавад. марҳамат бародарои мошихар, барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 11 мошини фурӯшии моҳсаи Nissan Serena соли барориш 2000 сол дар кузуфи минивен, ранг боша сурх, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша газу бензинай, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, срочно сум дар кора мефурӯшем. маълумоти иловагӣ нестай дӯстон, айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтесай 14500 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 95000 рубл. харидори аниқ боша гуфта марҳамат биёин ай пеш арзонам мекунем. барои маълумоти иловагира дарёфт кардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира айхиди бародар дарёфт кунед. нархи беҳтаринаш карда марҳамат занг занед. 12 мошини фурӯшии моҳсаи Mazda 6 соли барориш 2005 сол дар кузуфи седан, ранг боша сафед, мотор 1.8, сӯзишворӣ боша бензини холия, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, дар такси 3434 нав оформид кардагӣ гуфтай, срочно сум дар кора мефурӯшем. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва нархша боша гуфтесай бародар 33000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 216000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед. барои маълумоти бештар дӯстон, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. 13 мошини фурӯшии моҳсаи Toyota Camry соли барориш 2007 сол дар кузуфи седан, ранг боша сафед, объем мотор боша 2.4, сӯзишворӣ боша бензин, газай, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, Texas мотор навай, гази евро 4 задагӣ, срочно фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар ноҳияи кони Бодом ва нархша боша гуфтесай бародар 72000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 472000 рубл. харидори аниқ боша гуфта арзон мешавад, алишам мешавад. марҳамат вариантҳо дошта бошем, пешниҳод кунед. барои маълумоти иловагӣ дӯстон, рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо. ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом расад. мисли ҳар вақта раҳмат ки навора то охира тамошо кардем. мо ҳаррӯза эълонҳои нав ба нави мошинои фурӯшӣ дорем. моро дастгирӣ кунед. то навори оянда худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад.